рӯзи 24 декабр додгоҳи ноҳияи Мешанский дар Москав зодаи Тоҷикистон Самариддин Раҷабовро, ки ним сол боз дар боздошт буд, 100 000 рубл ҷарима баст ва аз толори додгоҳ озод кард. додистон талаб дошт Раҷабов ба муддати 3.5 сол аз озодӣ маҳрум шавад. Самариддин Раҷабов дар иҳотаи хешу ақрабо ва ҳаводоронаш бинои додгоҳро тарк кард. моҳиятан ман чизи зиёде гум накарда бештар касб кардам. ин 4 мисраро эҷод кардам. шояд онро нашунидаед. Видел бы ты меня, когда получил твое письмо. В холодном помещении вдруг стало тепло. Ветер перемен падал прямо в лицо. В аквариуме улыбается, что такое стройчи яйцо. Йоу! раҷабови 21 сола тобистони имсол дар ҷараёни эътирозҳои мухолифон барои роҳ наёфтани номзадҳои мустақил ба интихоботи маҷлиси Москав дастгир шуд. эътирозҳо ба зидди мақомоти комиссияи марказии интихоботии Русия рӯзи 27 июли имсол дар Москав баргузор шуд. мухолифон аз он норозӣ буданд, ки мақомот номзадҳои мустақил ва мухолифинро ба интихоботи маҷлиси пойтахти Русия роҳ надоданд. мақомот Самариддин Раҷабовро ба он муттаҳам карданд, ки дар ҷараёни эътирозҳо ба сӯи маъмурони милиса зарфи пластикӣ ҳаво додааст. ҳарчанд ин зарфҳо ба касе бар нахӯрд, аммо 3 пулис ҳамчун осебдида шинохта шуданд. раҷабовро ба кӯшиши истифода аз зур алайҳи мақомот муттаҳам карданд. Самариддин Раҷабов ва ҳамроҳонаш ин айбро рад карданд. ба ҳимояти Самариддин аъзои оилааш ва шуморе аз ҳунармандони Русия садо баланд карданд. мо бояд онҳоеро ки мунтазири муҳокимаанд фаромӯш накунем, вале имрӯз мо ид дорем. фикр мекардам, ки ба муддати ҳабс мешавад, вале дар ниҳоят гардише ба амал омад. Самариддин Раҷабов дар Русия ба воя расидааст ва айни замон шаҳрвандии ин кишварро Надеюсь, я дорад. вышел надолго.